ассалому алайкум дӯстони азиз, созен хубен, тамошобинони азиз, боз ҳаманами шарфҳо омадаанд. Чанд та ранг омадаи бинен чихе хушрӯ. Нархи ино 180 сомон а 180 сомон. Бинен чихе хушрӯчаи оз ино мо дадан. Баъдан бо анаин расветко тамом шудагӣ буд. Марҳамат ҳози омадагиян. Ино 100 чандан инош 170. Ана ин амудуш 170 сомон. Марҳамат бинен чихе шарфакои фасон чанд та ранг ази беҳад хушрӯ харидорӣ кардан духтаракои мо. Инчунин аз ана ин модел омадагиай. Мана ин моделиш чанд буд? Ана тамошобино, вақтҳои охир ҳамин занҳои мо бисёр вақт менависанд ки ягон ҷо кор тавсия тиен, ягон коре боша ки мо дар хона нишаста кор кунем. Мисол шароити берун баромадан, шароити ягон корхона рафтан надорем. Коре боша ки дар назди фарзандомон бошем гуфта менависанд, мепурсанд дар WhatsApp. Хулас духтарако, ман як ширката шумода тавсия метиҳам. Ширкати Атомика Резки косметика дора. Беҳтарин кораи барои занҳое ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд. Ба шумо як телефон дар кор ҳаст тамом духтарако ва интернет. Метавонед дар назди фарзандонтон нишаста кор кунеду дигарорам ба кор даъват кунед. Иҷа хариди зиёд надорад. Дар 6 моҳ як маротиба мехаред тамом ягон маҳсулоти заруритона. Баъдан духтарако хубиш дар чие ки балои шумо намесӯза, аз ваня намеафтӣ, дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирӣ. Хулас духтарако, беҳтарин корай. Анами хоҳараки ман аллакай муваффақ шудагиай дар анамин ширкат. Нависен бо кора мефаҳмона. Маҳсулотҳои ширкат да боша тамоман гап нест духтаро. Аз косметика сар карда бо тамоми маҳлулу витаминҳое ки барои саломатии мо дар корай, ҳамаи чӣ дора. Ҳамаш бори оригинал. Духтаро, касе кор кардан мехоҳанд нави. Яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. Дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. ин моделиш 150 сомон ай духтаро. Марҳамат. Ягон тиша мекушоен? Нишонтем. Мана духтарако. Ана ин модел 150 сомонӣ. Ази шакли кушодаша ма шумода нишон метим. Мана кушодагиш анам хелияй 150 сомонара. Материалошон ба нотай. Ана баъдан ҳастай ана ин модело. Ин модел чанд буд? 150. Мана ино 150 сомон. Диден чихе хушрӯ. Мана аҷоибот. Марҳамат. Каседа дар корай духтаро чандта ранг дора. Баъд духтаро аз инами намудо 100 сомонаш омада. И расветкош куҷодан? Расветкош тамош дагай саҳар меша. Паго расветкош мебия. Ма бо омада видео мекунам духтаро. Ина марҳамат. Фақат доставка дорем мо. Марҳамат. Каседа доставка дар корай нависен. Диден 100 сомон. Ина иҷаш чиай мрамрай аз ду тараф бошад. Гирбишин хушрӯён, калони хушрӯван. Ана баъд бо новинка ана ин намудояй ё тамом шуда будан бо омада ина гирбишин чанд та ранг дора. Ино чандан? 50 сомони духтаро. Диден чанд та ранги хушрӯай. Шарфан. Ҳамаи ҳамино шарфан. Ай қисм чанд смиян? Ана ино 100 сомони. Мана хӯшмандо. Ана баъд духтарако ҳаст ана ин намудо. Марҳамат, ино 65 сомони дона дай оптумда бо арзон мешава. Беҳад бори нақс, бори новинка. Мана каседа дар корай нависен. Инчунин ина қисмда ина ино ҳаста ино 50 сомониян. То ина миҷара 50 сомон. Мана ино 50 сомон. Иношам? Диден 50 сомонҳо. Ина махе бисёран чанд та ранг доран. Ай 65 сомон диден хеле фасонак. Калон духтаро. Ана ино чандан? 50 сомон иёш. Инош чи? 50 сомони ино духтаро. Мана
тамошобино ана инамуд шарфо боша 180 сомонай дубайский ду тарафай як тарафш мисол ласа як тарафш банот тарафшам ба ҳазур метавонен ки ба баркнен ана духтарако ина инамуд ҳастай мана ҳами ҳаваяй шакли кушодаша хостум шумода нишонтим ина марҳамат хоҳишмандо дар кор бошад нависен доставка дорем авози бо румоло омадагиян румолора мехоҳам шумода нишонтим аз ино чанд рангай рангошам нишонтон метим як бораву баъдан бо байша нархша гап мезанам хулас ина михел фасонак ино чандан 130 сомон мана ира бинем духтаро дубайскиян ҳамашам хе сангкорӣ хушрӯан ана ҳози ман шумода рангоша нишон метам рангошон сангошай духтаро ай сангош фарқ мекуна рангош ина марҳамат бинен ина михел сангошон ҳар хела мешава ҳамаш сиёҳану сангошон ҳар хела 130 сомон хулас нархаш ани хеле румоло ҳастай ҳозира румолшам биромадай шарфш буд ҳозир румолуш биромадай духтарако нархаш 120 сомон марҳамат хоҳишмандо нархи донара ма гуфтестам касе ки опта мегира бо ино арзон мешаванд хулас ина миноя новинко кадомеш дар кор меша скриншот када партоин духтаро мо доставка дорем духтарако диден ази 120 сомона чандта ранги хушрӯбай ана ино боша 120 сомон бахшиш духтарако бахшиш 130 сомон ина ё 130 сомон мана ино 120 сомон хулас кадомаш дар кор мешава скриншот карда партоен ман шумода доставкара фаҳмонам ина ишам нишонтимтона ина ино бо парпарак доран ина парпаракдор шамам хела 130 сма я парпаракдоро 130 сма ана ёям ам хела 130 сомон